салом бинандагони азиз, субҳи содиқ аст ва мо дар назди муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон қарор дорем ва мо ба сайри кишвари маҳбуб меравем. Вале танҳо на, моро хонандагони мактаб интернати ноҳияи шаҳри нав ҳамроҳӣ мекунанд ва шумо низ меравем. дар ин ҷо роҳбалладон, хонандагони мактаб интернат ва тамоми он нафароне ки моро дар ин сафар ҳамроҳӣ мекунанд омода ҳастанд ва мо аллакай сафари худро шурӯъ мекунем. Ба мо роҳи сафед. мо бо ҳамроҳии хонандагон ва мураббиёни мактаб интернати ноҳияи шаҳри нав тариқи ин нақлиёти бароҳат роҳ пеш мегирем ба ҷануби кишвар, ба вилояти Хатлон. фурсатро аз даст намедиҳем, дар роҳ хоб намеравем, балки бо бачаҳо аз наздик шинос мешавем. салом, номи ман Аюб. Номи шумо чист? Номи ман Кароматулло. Кароматулло, мегуфтед ки шумо боре ба шаҳри Душанбе омада будед? бале, дар сафарҳои пешина мо бо дастгирии роҳбари муассиса бисёр сафарҳо намудем ва ин сафари сеюм мебошад ки ба ноҳияи Шаҳритуз, ба Чилчорчашма ва дар оянда нақшаи директори муассисаи мо сафар ба шаҳри бостонии Хуҷанд мебошад. Кароматулло, биёед камакак дар бораи худ маълумот бидиҳед. Мегуфтед ки шумо дар мактаб ба кадом корҳо машғул мешавед, шуғли дӯст доштаатон кадом аст ва оё сафар карданро шумо нағз мебинед? ман хонандаи синфи 9 ин даргоҳ мебошам ва шуғли дӯст доштаи ман ба варзиш машғул шудан мебошад. варзиши дӯст доштаам футбол, баъдан бисёртар ба китобхонӣ машғул мешавам, дарсҳои мактабро тайёр мекунам. офарин ба шумо, яъне вақтатонро беҳуда сарф намекунед. Ин хеле ҳам муҳим аст ва хусусан дар замони наврасӣ мо бояд бештар чӣ кор бикунем? бештар ба мутолиаи китоб машғул шавем. боз мо бисёртар сафар мекунем ба минтақаҳои сайёҳии мамлакат, ҷаҳонбинии худро васеъ кунем. беҳтарин, офарин ба шумо барои ҷавоби хеле саҳеҳ. Вале шумо аллакай гуфтед ки медонед ба куҷо мо сафар карда истодаем. шумо дар бораи 44 чашма чиро медонед ва аз ин сафаре ки мо айни ҳол дар роҳ ҳастем чиро интизоред? ман фикр мекунам ки ин сафари мо сафари таърихӣ мебошад ва мо ба яке аз мавзеъҳои хеле зебои мамлакатамон ки сайёҳони дохили хориҷро ба худ ҷалб намудааст сафар карда истодаем ва мо метавонем аз ин сафар як ҷаҳони маънавиётро ба худ бигирем ва ҷаҳонбинии худро васеъ гардонем. воқеан вақте ки мо ба чунин ҷойҳои таърихӣ сафар мекунем, дар дил як ҳиссиёте пайдо мешавад. саломат бошед ва мо низ боварӣ дорем ки сафари имрӯзаи мо сафари хотирмон мегардад ва барои ҳамин шумо низ ҳатман моро ҳамроҳӣ кунед. бо ҳамроҳи хонандагон мо ҳам дар ҳузури дастгоҳи наворбардорӣ ва ҳам бе он ҳамсӯҳбат гаштем. онҳо сухандону хушмуомилаанд, ба мо орзуву ҳавасҳои худро гуфтанд. чӣ қадар нақшаҳои неке доранд онҳо. баъзеҳо аллакай касби ояндаи худро интихоб карданд. барои мисол, сайёра аз миёни якчанд касб ки ба онҳо шавқ дорад, духтуриро интихоб кардааст. сайёра бону, биёед камакак дар бораи худ ба мо маълумот бидиҳед. бигӯед ки дар мактаб ба кадом корҳо машғул мешавед? ман бисёр хурсанд ҳастам ки дар мактаб интернати ноҳияи шаҳри нав дар он ҷо таҳсил мекунам ва бисёр орзуи зиёде дорам ки мехоҳам бо баҳои хубу аъло хонам, мактабро хатм карда ба донишгоҳҳо дохил шавам ва пасом баъди донишгоҳро хатм кардан ба амин духтур шавам. барои чӣ чунин орзу доред шумо? барои он ки ҳамин аз синни хурдиам ман чӣ қадар ҳавас доштам ки ба ҳамин духтурӣ касби дӯст медоштам, ман ҳамин духтурӣ мебошад. беҳтарин аст, яъне кӯмак расондан ба нафарони ниёзманд, ба нафарони бемор. бисёртар ба ятимон мехоҳам ки чӣ қадар хайр кунам. беҳтарин, ин ниятҳои нек аст ва мо боварӣ дорем ки ниятҳои неки шумо албатта ҷомаи амал мепӯшанд ва аз сухандонии шумо, аз суханронии шумо аллакай маълум аст ки шумо як нафари воқеан ҳам китобхон ҳастед, босавод ҳастед ва мо боварӣ дорем ки шумо бо чунин нияти нек метавонед ки дар оянда дар донишгоҳи тиббӣ дохил шавед, ба касби дӯстдоштаи худро амалӣ гардонед ва чунин ниятҳои неки худро низ ҷомаи амал пӯшонед. аҳсан ба шумо сайёрабону. аз ин сафаре ки мо айни ҳол дар роҳ ҳастем,
چرا منتظر هستید؟ من اصلا در این سفر برآمدن چقدر خرسند هستم که به شهرتوز میرویم. در آنجا زیاد آدمانی هستن، با آنها چقدر ما مشغول میشویم، یعنی با آنها شناس میشویم. یعنی شما از این سفر میخواهید دوستانی نو پیدا کنید، شناسایی نو پیدا کنید و با خود جهان تاثیراتی نو ببرید. جهان دیده چقدر میخوام که جهان دیده شوم. بهترین است. ما برای شما برای عملی گشتن نیت‌های نیک شما برار می‌خواهیم و بینندگان عزیز بگذار برار نیز نصیب شما باشد و همزمان راه سفید نصیب ما، زیرا ما به کجا می‌رویم؟ به شهرتوز. ما به شهرتوز می‌رویم. ما رو پیگیری کنید. صحبت کардан ягона роҳи дилхушӣ намудан дар дохили нақлиёт набуд. хонандагон бо роҳҳои гуногун вақти худро истифода мебурданд, сурудхониву шеърхонӣ мекарданд, қиссаву латифаҳо ба ҳамдигар нақл мекарданд. فرض است بر ما آداب و دانش، فرض است بر ما رسمی نیاگان، فرض است بر ما آداب و دانش، فرض است بر ما. маълум гардид ки ҳамаи онҳо шеърҳои зиёде медонанду дар корҳои ҷамъиятии муассисаи таълимияшон фаъол ҳастанд. маҳз фаъол будани онҳоро ба назар гирифта масъулини мактаб-интернат хонандагони фаъолро ба ин гуна чорабиниҳо ҷалб менамояд. бинандагони азиз, сафари мо идома дорад ва мо ба наздикии ноҳияи Хӯросон расида истодаем ва айни замон чуноне ки худи шумо мебинед, хонандагон шод ҳастанд аз сафари худ ва сурудхонӣ карда истодаанд ва мо бошем бо масъули ин мактаб-интернат ҳам суҳбат мешавем. салом. ассалому алайкум. сарават худро муаррифӣ мекардед? ман омӯзгори фанни таърих ва инчунин раиси иттифоқи касабаи мактаби-интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятим ба ноҳияи Шаҳринов манзаршо мебошад. беҳтарин. мо имрӯз бо хонандагони мактаб-интернати ноҳияи шумо ба сафар мебароем ва хеле хуб мешуд ки бинандагони мо доир ба ин мактаб-интернат каме маълумот мегирифтанд. мактаби-интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятим дар ноҳияи Шаҳринов яке аз мактабҳои чугункунатарин аст ва яке аз мактабҳои маъруфтарин дар ҳамин кишвари маҳбуби мо мебошад. мактаби-интернати мо амагӣ 211 хонанда дорад ки аз ҳамин 211 26 нафари ятими кул, боқӣ мондааш нимятим ҳастанд, яъне ё падар ё модар надоранд ва аз ғамхорию дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ғамхории худи пешвои муаззами мо ин бачаҳо доимо хурсанд ҳастанд ва дар тарбияи дар таълиму тарбияи ҷаноби олӣ мебошанд. саломат бошед ва бачаҳо ба мо гуфтанд ки ин аллакай сафари сеюми онҳо аст ба мавзеъҳои таърихию ба мавзеъҳои тамошобоби ҷумҳуриямон, яъне пештар аз ин мактаб-интернат иқдом карда буд ва хонандагонро ба сафари ноҳияҳо ва шаҳру мавзеъҳои таърихии кишварамон сафарбар намуда буд. бале, дар ҳақиқатам бо дастгирии худи роҳбарияти мактаб, бо дастгирии саховатмандоне ки дар ҳамин кишвари мо зиндагӣ мекунанд, дар ҳақиқат мана ин бори сеюм аст ки хонандагони мо ба сайри кишвари маҳбуб рафта истоданд. бори якум яъне ба нерӯҳои барқи оби роғун рафта истода буданд ки ин яке аз иншоотҳои бузурги аср мебошанд ва бачаҳо аз наздик ба ҳамин нерӯҳо шинос шуданд ва тамоми ҳамин ақбое ки дар ҳамин нерӯҳо аст ва тамоми иншооте ки дар ҳамин иншооти аср аст шинос шуданд. бори дуюм ба сафедара як ҷои тамошобоби ҷумҳуриямон буд, бо ҳамроҳии хонандагон дар онҷо сайру гашт кардам ва хеле хушҳолам шудам ва хеле хурсандам шудам. бештари хонандагони мо ки дар тарбияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, дар тарбияи пешвои муаззами миллат ҳастанд, дар ҳақиқат аз ғамхории ҳукумат беъад яъне хурсанд ва хонандагони бештар хонандагони фаъол ҳастанд ки ин хонандагон дар озмунҳои ноҳиявӣ, дар озмунҳои минтақавӣ ҷои намоянро интихоб карданд. инчунин дар бисёри маҳфилҳо, дар бисёри корҳои ҷамъиятӣ фаъолона иштирок мекунам, ҳамон хонандагонро гирифта яъне ба сайри кишвари маҳбуб рафта истодем. беҳтарин, саломат бошед. ва ҳамин тариқ мо маълумот гирифтем ки дар мактаб-интернати ноҳияи шаҳри нав зиёда аз 200 хонандагон таҳсили илм мекунанд ва он нафароне ки айни замон он хонандагоне ки дар ин сафар моро ҳамроҳӣ мекунанд, аниқтараш мо онҳоро ҳамроҳӣ мекунем, хислатҳои хуб доранд дар корҳои ҷамъиятии мактаб фаъолона иштирок кардан, ҳамзамон дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ низ иштироки фаъолона доштанд, яъне аз рӯи тарбия
ва рафтори намунавиашон ҳамзамон аз рӯи донишашон онҳо имрӯз бо мо дар сафар ҳастанд ва мо хело ҳам хушҳол ҳастем ки маҳз бо чунин наврасон ва кӯдакон имрӯз сафар мекунем ва фикр мекунем ки ин сафар ба хотири шумо низ гуворо мегардад. Моро ҳамроҳӣ кунед. ҳамин тариқ роҳи сафар барояшон дароз набуд, ҳарчанд 230 километрро нақлиёт убур кард. вале бо вуҷуди ин ҳама манзараҳои зебои диёрамон ба чашми мо роҳатӣ хосае бахшид. воқеан табиати тоҷикистон беҳамтост. аз тамошои ин манзараҳо чашм канда намешавад. бо тамошои чунин намо роҳи тӯлонӣ дар назар хеле кӯтоҳ буд. бинандагони азиз, чуноне ки худ мушоҳида кардед, дар ин ҷо бачаҳо сурудхонӣ мекунанд, хушҳолӣ мекунанд, хурсандӣ мекунанд ва Саид Аҳмад яке аз чунин бачаҳои фаъол мебошад ки бо сурудҳои худ ҳамаро хурсанд мегардонад. Саид Аҳмад, каме дар бораи худ маълумот бидиҳед. Мегуфтед ки ба ҷӯ сурудхонӣ боз барои чӣ шавқ доред? ман бисёртар ба бозиҳои варзишӣ, волейбол, футбол, теннис, шахмат шавқу рағбати зиёд дорам ва дар вақтҳои холигӣ ба хондани китоб ва тамошои телевизору гӯш кардани мусиқӣ машғул мешавам. беҳтарин дар оянда кӣ шудан мехоҳед? ман дар оянда ҳуқуқшинос шуда кор кардан мехоҳам. ҳуқуқшинос, ин беҳтарин аст. аллакай ҳуҷҷатҳои худро супоридаам. яъне шумо хатмкунанда ҳастед? имсол хатмкунандаи мактаб мебошам. беҳтарин. чанд сол мешавад ки дар мактаби интернат таҳсил мекунед? дар мактаби интернат тӯли 9 сол аст ки ман таҳсил мекунам. шароити мактаби интернат хеле ҳам хуб аст. аз тамоми ҷиҳат мактаби интернат беҳтарин аст ва дар 2-3 соли охир мо аллакай 3 ҷои таърихӣ ва тамошобоби ҷумҳурии худро рафта назар кардем ки ин ҷойҳо дар таърихи тоҷик бисёр аҳамияти бузург дорад. Сироғун, Сафедара ва яке аз онҳо ин ноҳияи Носири Хусрав Шаҳритуз мебошад. ва мо ба яке аз ба ҳамин Шаҳритуз, ноҳияи Носири Хусрав хусусан ба ҷои аз ҳама тамошобоби ноҳияи Шаҳритуз ин Чилчор чашма мебошад ки мо ба он ҷо меравем. хуб, аз ин сафар шумо чиро интизор ҳастед? аз ин сафар мо чиро интизор мешавем? дӯстӣ, рафоқатӣ, хушҳолӣ, ҷаҳонбинӣ ва боз якдигарфаҳмӣ. беҳтарин аст. аҳсан ба шумо. вақте ки мо бо ҳар яке аз ин хонандагон ҳамсӯҳбат мешавем, ҷаҳон хушҳол мегардем, зеро боварӣ дорем ки онҳо ояндаи хуби миллати мо ҳастанд ва новобаста аз оне ки онҳо ҷавон ҳастанд, бозӣ карданро дӯст медоранд, хушҳолӣ карданро дӯст медоранд, вале дар реҷаи рӯзи худ ҳама вақт китобхониро ҷой намуданд, ҳамзамон таълим гирифтанро ҷой намуданд ки ин боиси хушҳолӣ аст ва мо боварӣ дорем ки ояндаи ҳамаи ин бачаҳо дурахшон аст. роҳ идома дорад. ба макони банақша гирифташуда мо наздик мешавем. баъди дақиқаҳои башумор мо ба яке аз манзараҳои зеботарини диёрамон мерасем. инак билохир баъд аз тай намудани зиёда аз 220 километр роҳ мо ба ноҳияи Шаҳритуз расидем ва аз Шаҳритуз омадем ба 44 чашма. чуноне ки мебинед бинандагони азиз, моҳиёни хеле зиёде дар ин чашмаҳо ҳастанд ва ин моҳиёнро касе аз ин ҷо будагон намедорад ва барои истеъмол кардан онҳоро намегирад ва бояд қайд кард ки оби мусаффо ва хело ҳам софи ин 44 чашма ба дардҳои хеле зиёде даво мебахшад. дар рафти суҳбат бо хонандагон маълум гардид ки онҳо бори аввал аст ба ин макон меоянд. чашма таърихи беш аз 2000 сола дорад. ба ин макон сайёҳони зиёде меоянд. ҳамзамон 44 чашма миёни мардуми кишварамон ва ҷумҳурии Узбекистон низ машҳур аст.
одамон ба ин макон барои истироҳат ва оббозӣ меоянд. яке аз мақсадҳои дигари омадани одамон ба 44 чашма ин шифо ёфтан аст, зеро 17 чашмаи ин макон шифобахш дониста мешавад. ин чашмаҳо номҳои худро доранд. мутахассисон ба он ақидаанд ки оби ин чашмаҳо ба бемориҳои чашм, меъдаю рӯда, пӯст, фишорбаландӣ, устухондард ва дигар бемориҳо шифо мебахшад. дар ҳудуди чашма ҳамзамон боғи калони дарахтони мевадор мавҷуд аст. бинандагони азиз, айни замон мо дар мавзеъ қарор дорем ки дар ин ҷо моҳиёни аз ҳама калони 44 чашма ҷойгиранд ва аҷибтараш он аст ки моҳиёни ин мавзеъ аз тариқи ҷараён шино намекунанд, яъне онҳо ба сӯи ҷараён намераванд ва маҳз дар ин 44 чашма дар ин мавзеъ мемонанд, дар ин ҷо насли худро зиёд мекунанд. дигар моҳиён бошанд аслан мераванд тариқи ҷараён ва дар поёнҳо меистанд. ва бинандагони азиз бояд қайд кард ки чӣ гунае ки гуфтем дар ин ҷо моҳиёни калони 44 чашма ҳастанд ва ҳамзамон мо чанде пеш дар ин ҷо як мормоҳиро дидем. як мореро дидем ки он дар дохили об зиндагӣ мекунад. ин хело ҳам аҷиб аст ва тамошои чунин мавзеъҳо барои хонандагони мактаб интернат хело ҳам хушомад. шумо низ аз манзараҳои ин макон дидан бикунед. дар ин мавзеъ ки дашту биёбон буд, аз таги теппаи начандон баланд 5 чашмаи калон фавора зада ба 39 чашмаи майда тақсим мешавад. оби ҳамаи чашмаҳо якҷоя шуда ҷӯйбори калони васеияш 12-13 метрро ташкил медиҳад. одамонро софу беолоиш ва дармонбахшии оби чашмаҳои ин мавзеъ ва моҳиҳои зебову чашмрабои он мафтун кардааст. меҳмонон мегӯянд бахусус аз тамошои гулмоҳӣ дар оби шаффоф сер намешаванд. аммо моҳиёни ин чашмаро доштан ё истеъмол кардан қатъиян манъ будааст, чун ин моҳиён нуқраро аз об ҷудо карда мехӯрданд. нуқра дар ҳарорати 130 дараҷа тафсад он ба заҳр табдил меёфтааст ва табиист агар моҳиёи 44 чашмаро рӯи оташи дараҷаи баланд бирёнед, он аз худ заҳр ҳосил мекардааст. табиати ин мавзеъ ниҳоят гарм ва хушк мебошад. ҳарорати ҳаво дар тобистон ба 47-48 дараҷа гармӣ мерасад. дар зери оби шаффофи чашма алафҳои хеле зебо мероянд ки ба ин мавзеъ ороишу зебогиҳои аҷиберо зам мекунанд. яке аз хусусиятҳои муқаддасоти 44 чашма аз он иборат мебошад ки аз аввали пайдоиш то ба имрӯз обу ҳаво ва табиаташ дигар нашуда, рӯз аз рӯз мавзеи он зеботару ободтар гашта истодааст. дар 44 чашма тахминан 114 ҷуфт моҳии калон аст ки онҳоро фақат моҳҳои октябр-ноябр дидан имконпазир аст, зеро онҳо худро ба миқдори зиёди мардум нишон додан намехоҳанд. дарозии онҳо то 1 метр ва вазнашон 16-18 килограмм мебошад. морҳо бошанд 60-70 сантиметр мешаванд. оби 44 чашма ҳамагӣ 22 километр меравад. мардум қисми ками онро барои хӯрдан, асосан барои хоҷагии қишлоқ истифода мебаранд. обҳо дар ҷойҳои худ шино карда нопадид мегарданд, ба ягон кӯлу заҳбур ҳамроҳ намешаванд. ба тахмини олимон ин обҳо чарх задаю гардиш намуда аз чуқурии 3400 метр мебароянд. бо
бо тамошои ин макони дилрабо баъд аз хӯрдани хӯроки нисфирӯзӣ мо ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 26 ноҳияи Носири Хусрав омадем. Дар варзишгоҳи ин муассиса хонандагон ба бозиҳои гуногуни варзишӣ машғул гаштанд. маълум гардид ки миёни онҳо бозигарони хуби бозии волейбол аст. онҳо моҳирона бозӣ мекунанд ва таҷрибаи зиёде низ доранд. онҳо ба мо қайд карданд ки дар мактаб-интернати ноҳияи Шаҳри Нав чунин шароит барояшон муҳайёст ва имкон доранд ки ҳама рӯза ба чунин бозиҳои варзишӣ машғул шаванд. миёни онҳо бозигарони хуб ва дӯстдорони бозиҳои футбол, баскетбол, волейбол зиёд аст, вале дӯстдорони бозиҳои рӯймизӣ низ кам нестанд. дар гӯшаи дигари варзишгоҳи мактаб хонандагон ба бозиҳои шоҳмот ва шашка машғул шуданд. бинандагони азиз, чӣ гунае ки худи шумо шоҳид гаштед, баъд аз саёҳат дар мавзеи саёҳӣ, таърихӣ ва фароғатии 44 чашма мо ба муассисаи давлатии таълимӣ рақами 26 ноҳияи Носири Хусрав омадем, ки дар ин ҷо хонандагони мактаб-интернат ба бозиҳои гуногуни варзишӣ машғул ҳастанд. дар он ҷо бачаҳо ва духтарҳо ба бозии волейбол ва дар назди ман бошад духтарҳо ва бачаҳои дигар ба бозиҳои шоҳмот ва дигар гуна бозиҳои рӯи мизӣ машғул ҳастанд, ки аз фурсати муносиб истифода бурда мо бо онҳо ҳам суҳбат мешавем. дар назди ман Мунира бо ҳамроҳии Сайёра ба бозии рӯи мизӣ машғул ҳастанд ва мо мебинем ки Мунира айни замон ғолиб омада истодааст ва як дона аз Сайёра зиёдтар дорад. Мунира, марҳамат, худро барои бинандагони мо муаррифӣ кунед. ман Мунира мебошам, хонандаи синфи 9 хатмкунанда мебошам ва хеле бозии шахматро дӯст медорам. айни замон ба ин бозӣ машғул ҳастед. беҳтарин аст. Мунира мегуфтед ки ба ҷуз бозии шоҳмот, ба ҷуз бозиҳои рӯймизӣ боз ба кадом корҳо шумо машғул мешавед ва чӣ кор карданро дӯст медоред? ман бозиҳои варзиширо дӯст медорам ва машғулият мутолиа кардани китобро дӯст медорам ва ғайра. беҳтарин. мо медонем ки дугонаи шумо Сайёрабону ки айни замон рақиби шумо аст ва бо ҳамроҳи шумо ба бозии рӯймизии шашка машғул аст, дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доно иштирок кардааст. Мегуфтед ки шумо дар чунин озмунҳо иштироки фаъолона доред? бале, ман кӯшиш мекунам ки дар ҳамин чорабиниҳо иштирок намоям. беҳтарин. аҳсан ба шумо Мунирабону. Мегуфтед ки шумо имрӯз ба саёҳати макони хело ҳам зебои диёрамон 44 чашма рафтед. Чӣ гуна буд таъссуроти шумо аз ин саёҳат? Хуб буд. Он ҷо хеле зебо буд ва ба ман маҳкум шуд. биёед акнун таъссуроти Сайёрабонуро мефаҳмем. ба худ чӣ гирифтед? Чӣ гуна буд таъссурот? тассаввуроти ман хеле зиёд буд ва ман мехостам ки ба ҳар гуна ҷойҳо раваму тассаввуротам, яъне тарзи гап заданам ва чӣ гуна гап заданро бисёртар ёд гирам. ба ноҳияи Шаҳритуз рафтам, чунон хурсанд шудам дар он ҷо. боз ман моҳиҳои зиёдеро дидам дар он ҷо, боз сурат гирифтем. ба ман хело маҳкул шуд он ҷо. беҳтарин. биёед акнун дар бораи бозии имрӯзаатон ҳозираатон ба мо каме маълумот бидиҳед. бозии рӯймизии шашкаро шумо аз куҷо омӯхтед ва чӣ гуна шавқ пайдо гардид ки шумо ин қадар бозии моҳирона мекунед? ман калонсолон бозӣ мекардам ва медидам ки онҳо чӣ хел бозӣ мекардам ва ман аз онҳо ёд гирифтам ва онҳо дар ман ёд додам ва ман аз онҳо ёд гирифтам ва шашкабозиро хеле дӯст медорам. ҳамзамон мо фурсат пайдо кардем ки дар ин макон бо баъзе хонандагон ҳамсӯҳбат шавем. онҳо барои мо шеър қироат карданду суруд сароиданд. бинандагони азиз, чуноне ки худи шумо шоҳид ҳастед, дар ин ҷо духтарҳо ба бозиҳои рӯймизӣ, дар он ҷо бошад писарҳо барои бозии волейбол ҷамъ омаданд. онҳо хушҳолона бозӣ мекунанд, аммо дар назди мо Сафинабону нишастанд ки онҳо бо дӯстони худ бозӣ намекунанд. чаро чунин бошад? ба бозӣ он қадар шавқ надорам. ман ба бозии шашка ба бозӣ он қадар майлам нест. иҷрои кадом амалро шумо бештар меписандед?
китобхонӣ, суруд гӯш кардан, тамошои филмро дӯст медорам. беҳтарин филми дӯст доштаи шумо кадом филм аст? Ман бисёртар филмҳои корейскиро тамошо мекунам, кореёгиро тамошо мекунам. Яке аз филмҳои дӯстдоштаи ман ин Пентхаус мебошад. Яке аз киноҳои машҳури Корея мебошад дар замони ҳозира. дар оянда кӣ шудан мехоҳед? Ман мехоҳам дар оянда барномасоз шавам. мо албатта ба нақшҳои шумо барор мехоҳем, вале чун шумо гуфтед ки ман китобхониро дӯст медорам, барои ҳамин мо аз шумо хоҳиш мекунем ки яке аз шеърҳои дӯстмедоштаатонро барои бинандагони мо интихобан қироат кунед. розӣ ҳастед? бале. вақте ки тоҷикистон дар хоку хун ниҳон буд, фармоннавои мутлақ дорандаи камон буд. пиру ҷавони кишвар ларзон зи бими ҷон буд. сарсону хонавайрон аз дасти ҷоҳилон буд. ту омадӣ ба майдон эй пешвои миллат. гашти ба рӯзи сахтӣ мушкилкушои миллат. эй пешвои миллат, зуру тавони миллат. гардида решапайванд рӯзад аз ҷони миллат. ба ҷони миллат. беҳтарин Сафина Бону, чуноне ки аллакай қайд кардем ба шумо барор мехоҳем ва албатта мо ба шумо таманнои онро дорем ки шумо муассисаи худро бо баҳои 5 бо баҳои аъло хатм кунед, ба орзуҳои худ бирасед ва албатта намунаи ибрати дигарон шавед. саломат бошед. аҳсан ба шумо. боиси хушнудист ки имрӯзҳо таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайваставу беназири давлату ҳукумат ба хусус пешвои миллат нисбат ба ятимону бепарасторон назаррас арзёбӣ гардида бо мақсади таъмини шароити зиндагии арзанда, рушду баркамол ва соҳибилму соҳибмаърифат гардидани онҳо шароитҳои муосир фароҳам оварда шудааст. онҳо шукри истиқлоли ватан мекунанду аз ин ғамхориҳо сипосгузоранд. гуфтору кирдор ва хушҳолии онҳо дар фазои ороми ватан исботи ин гуфтаҳост. мо бо бачаҳо сафари тӯлоние доштем. ба ноҳияҳои носири Хисрав ва Шаҳритузи кишварамон сафар кардем ва яке аз манзараҳои зеботарини ҷумҳуриямонро низ дидем, 44 чашмаро. ва ҳамзамон дар яке аз ноҳияҳо мо ба бозиҳои гуногуни варзишӣ машғул шудем ва ин сафар барои мо каме хастакунанда буд. барои ҳамин бачаҳо айни замон нишастанд ва хастагии худро рафт мекунанд, вале фикр мекунам ки барномаи мо шуморо хаста нагардонед. дар ҳамин ҷо мо аллакай ба хона бармегардем ва намоиши мо низ ба анҷом меёбад. хайр бинандагони азиз.